дар ин намоиш мо ба шумо дар бораи асарҳои ҷаҳонӣ ки аз рӯи онҳо филмҳои тасвирӣ таҳия шудаанд маълумот хоҳем дод. шоҳзодаи хурдакак ва писарбачаи камбағал. чунин ном гирифтааст қиссаи имрӯзаамон. дар яке аз рӯзҳои зебои сол дар оилаи шоҳ шоҳзодае бо номи Эдуард ба дунё омад. дар худи ҳамон рӯз дар оилаи камбизоате ки дар канори шаҳр зиндагонӣ мекарданд, писарчае бо номи Том таваллуд шуд. ба хотири таваллуди Эдуард дар қаср базми шоҳона барпо гардиду ҳама мерақсиданду месароиданд. вале аз ба дунё омадани Том касе хушнуд набуд, зеро волидони ӯ хеле камбизоат буданду ба ғайр аз вай 12 фарзанди дигар доштанд. зиндагии Том якранг буд. ягона чизе ки ӯро хурсанд мекард ин мутолиаи китоб буд. бори Том ба тамошои қаср меравад. шоҳзода Эдуард Томро мебинаду ӯро ба меҳмонӣ даъват мекунад. ҳар ду рӯзи дароз бозӣ мекунанд ва дар охир қарор медиҳанд либосҳои якдигарро бипӯшанд. онҳо ба ҳам монанд буданд. вақте либосҳояшонро иваз карданд, Том мисли шоҳзода менамуду Эдуард бошад чун писарбачаи камбағал. ин дам пешхизматон омаданд. шоҳзода Эдуардро бачаи роҳгузар гумон карда ӯро аз қаср ронданд. Том мехост воқеаро фаҳмонад, аммо касе ба ӯ аҳамият намедод. Эдуард низ такрор ба такрор мегуфт ки вай шоҳзода аст, вале суханони ӯ низ ба гӯши касе намедаромад. баръакс ба ҳолаш механдиданд. ҳамин тавр Том ба ҳаёти қаср одат мекарду шоҳзода Эдуард бошад ба дасти роҳ занҳо меафтад. Эдуард аз ин вазъият ба ҳарос намеафтад, баръакс ба тарбияи онҳо мепардозад, шустани дасту рӯйро меомӯзонад. пас аз чанд муддате Эдуард як илоҷ намуда ба қаср роҳ меёбад. аз омадани ӯ Том ниҳоят хурсанд мешавад. онҳо воқеаи шударо ба ҳама мефаҳмонанд. ба ҳамин тавр Эдуард аз нав шоҳзода ва чанде пас шоҳ мешавад. вай шоҳи ниҳоят одилу ғамхор буд, зеро аз рӯзгори мардуми камбизоат воқиф гашта буд. барои Том бошад, дар як гӯшаи қаср хоначаи зебое месозанд ва ӯ дар он ҷо то охири умр хушу хурсандона зиндагӣ мекунад. яъне мо бояд ҳеҷ гоҳ ба дӯстонамон хиёнат накунем, ба қадри некии атрофиён бирасем ва худ низ накӯкор бошем.